Салом, программисто. Биёяка дар ин видео мо қатъи шумо сайт сохтана через нейронка мебинем ки чӣ хеле мешавад ҳама чиз вообще худаш. Пеш як мегӯм мода дар кор мешавад ChatGPT. Барое ки ChatGPT-ро истифода бурдан, агар шумо дар Россия бошед, шумода VPN дар кор мешавад. Дар Тоҷикистон бошед, дар кор намешавад. Метавонед как сайти ChatGPT бидроен, ё ин ки ман мисол программаша гирифтагием, ина просто программаша мекушам, тамом. Ва ҳамин программаш истифода мебарам. Хоб, ChatGPT да мо медроем якам, иҷода проверкаи робота мегзарем ва вақте ки кушода шид, мо ҳамира мегӯем ки мо сайт сохтанем через нейронка. Биё ҳозир мо қатъи шумо якта сайти, бигем ранги сайти визитка, ранги резюме бори барои программиста месозем. Биё мо мегӯем ки хочу создать сайт визитку для программиста. Нигоҳ кунед, сайтҳое ҳастанд ки якстраницаанд. вора спа сайт мегӯянд. Мисолан спа сайт, сайт визитку для программиста, спа сайт с динамичным дизайном. Сгенерировать все это на нейронке. Мы мегӯем ки напиши промпт для этого сайта на английском лучше. Хоб, анака промптиш чия бачако? Ҳами сообщение ки ҳозир мо навиштем, ҳами сообщение рахча промпт меган. Яъне ба забони нейронко ҳамин промпт мешавад. ҳозир мо мерам мегем якта сообщение ҳама хеле хушрӯ бисоз ки мо да нейронка бинависем, вай худаш сразу сгенерировать кунад. Ина навишт, окей, мо ҳозир ҳамин промпта копия мекунем, просто копия мекунем. Баъд браузера мо мекушоем, иҷа медроем сайти Lovable. ҳозир як бор дига иҷа менависам хушрӯ сайта номша. Хоб, lovable.dev. медроем да ҳамин сайт. Хоб, мо иҷа да мекунем get started. Агар ки шумо якин бор дуроместа бошед, get started мекунем. Ва иҷа да мисол continue ба воситаи Google ё ки ба воситаи GitHub мекунед. Хубаш ба воситаи GitHub кунед, барое ки мисол сразу қатъи GitHub-тон синхронизатсия мешавад. Чӣ хеле дар GitHub регистратсия кунем, ман дар видеои алоҳида дар бораи GitHub гуфтагием, шумо метавонед бинед у видеорани. ҳозираша ман ба воситаи Google медром, барое ки ман уже регистратсия кардагиам иҷада, ман просто логин мекунам, точнее ман логин мекунам. Хоб, ҳозир саҳифаи логин бояд загрузид шавад. Хати я намедонам. Обновить мекунем. Бале, ина уже сразу логин шид, так что тамом кор кардестай, Амири Макс. Ҳама кор кардестай, окей. Давай мо ҳамон промпти копия кардагира дар иҷа просто мемонем. Як бор дига ChatGPT медроем, ҳамаро копия мекунем. Медроем иҷада вставить мекунем. Ва давайте яка роӣ мекунем ҳама хел. Ва камтарак ждат мекунем, пока ҳамин сайт сгенерировать мешавад. Барои чӣ? Барое ки ҳамин нейронка полностью кода менависад дар HTML, CSS, JavaScript, React асобина худаш дар React менависаш ва бениҳоят зурай. Ина ҳозир навиштесай аглав код нависира. Агар ки шуморо фора именно кода бинед, ба фикрам кодани мешавад дида. Ина дар болои ҳамин просто межиқем, ина мебинӣ ки чӣ хел кода навиштесай в реальном режиме, короче, да бигем. В реальном времени мебинед чӣ хел кода навиштесай, ҳамаш рафтесан. Хоб, баъде ки ин кода полностью сгенерировать мекунам менависа, мо ҳамин папкара қатъи GitHub сгенерировать мекунем. Ина значоки GitHub дар ин боло сгенерировать мекунем ки кодомон, точнее синхронизировать мекунем. Қатъи GitHub синхронизировать мекунем. Баъдан уже мо метавонем дар Visual Studio Code кушода ира кодмона дигар кунем. Хоб, Visual Studio Code бачаҳо як бор дига нишон метавам, аги ҷо скачат мекунем. Visual Studio Code медроем сайти официальниш, ами просто поиск метавем Google да, наиҷада мебурад download. Медроем, хоб, ай ман Windows ай, ман ина Windows скачат мекунам. Агар ки ай шумо мисол Mac боша, дар Mac скачат кунед. Linux боша, хай ҳоҷат ба фаҳмондан нест. Агар ки шумо Linux дошта бошед, ин чиза сарфаро мерен. Хоб, ина Windows ман скачат мекунам, просто скачат мешава установщикаш. Ина ҳамура межиқи, тамом скачат сар мешава, 106 мегабайт. Ва установкаш мекунӣ, бениҳоят осон мерава. Тарзи установкаша ман пурра дар видеои
сохтани Telegram bot ба воситаи Python дар ҳамун ҷа ман фаҳмондагиам ва инчунин дар дарсҳое ки Python барои начинаишиҳо дар ӯ видеоҳо ҳамни ман фаҳмондагиам полностью установка кардани Visual Studio Code дар компютери худ. Так что метавонед дуромада аю видео тамошо кунед, редактори коди Visual Studio Code установка кунед, бениҳоят чизи даркория. ҳозираш набоша мо просто ждат мекунем ки ҳамаи сайти мо полностью то охир сгенерировать шава. ина ки бояд ки уже сайта тамом кардагӣ боша ва ҳозир сайт пайдо мешава иҷа. Опа. Хоб иҷа сайт майдаҳа кай мо метавонем ина кнопкаи бологира биҷиқем ва дар вкладкаи нав кушода мешава ҳамин сайт. Хоб ё мо як мегзарем ай боло ку чӣ хел буде Алекс Джонсон, Creative Software Developer. Хорошо, молодец. Ку кнопка кор мекуна. Кнопка кор мекуна. About me давраи ма яъне чӣ кор кардагием чӣ хелия Исуса ништияк. Проекто, e-commerce platform, task management app, 4 проект, my skills. Хоб, ништяк, достаточно интересно. Lines of codes, окей, get in touch. Маълумото, имейл, хоб, GitHub, Исуса, чизош. Ништяк, бачо, ина кнопкаам ба фикрам ҳамаш кор мекунанд хушрӯ. Хоб, ана ки иҷада уже чира алиш карда мешава. Медуре просто ном фамилията алиш мекунӣ, тутасшуда, about, хайҷа гапҳои хурда менависӣ, проектота, скилл. Уже бигем шаблон тайёр шуд, та дуромада просто маълумоти ҳамуро алиш мекунӣ. Ана ки барои ёро алиш кардан уже мо дар кор ки камтарак бигем навикҳои коднависӣ дошта бошем, барои ки полностью хел мекуна шумо ништияк. Не ки мо дар ин нейронка 5 та запроси бепул навишта метавонем дар як рӯз. Вақте ки 5 та запрос навиштӣ, уже бояд ки пагада бидрои бубинависӣ. Яъне дар як рӯз 5 та запроси бепул шуда мета. Хоб, ана ки ҳозираш дар ин чиз шид ништияк. Биё мо кнопкаи GitHub межиқем, Connect GitHub мекунем ва аккаунти GitHub ма ҳаст. Ман ҳамин проекта ина Connect Project мекунам ва ҳамин проект ба GitHub худам яъне Connect мешава, подключид мешава. Хоб, ин ҳамо ира Connect кардем, ништияк. Ана ки биё View on GitHub мекунем. Иҷада боша, уже ира X када. Окей, ира X мекунем. Ира Publish мекунем, яъне публикатсияш мекунем ки ина хели силка қати уже дуромада бишава дига. Хит кардем? Ё ки метавонем оли Publish накарда, просто GitHub медуроем. ҳозир ана ки бояд мо навин нома биё номи худмона мемонем. Ман номи худ мемонам, шумо номи худтона. Ман медурам ҳамиҷада. Медурам, мековам. Хоб, шумо бачо ба назар гирем ки в целом структураи сайт метавона эҳтимол дигархелтар боша, барое ки нейронка ҳар чиз сгенерировать мекуна. Source да ман медурам ва ҳами ҷои главни якумин секшена hero меган. Hero section. Чӣ хеле ки наҷа навиштагия? Ина hero section. Ман медурам source, компоненти медурам ва ина ҷои hero меём. Ҳамиҷада бояд ки ном боша. Камтар поёнтар мием, камтар поёнтар. Ина уже кнопкаи download CV ра диден? Download CV, ина ми download CV значит болотарш ном бояд боша. Button creative, ина Alex Johnson. Ана камера ман метавонам редактировать кунам. Ина ми қалама меҷихам, ниё ки стракаи 57 ба ёд мегирем. Қалама меҷихам, редактировать гирён мешава. 57 строка мерем ва Alex Johnson мекунем. Биёҷа мекунем Зикрулло Амири. Creative Software Developer биё мекунем ки барномасоз дар Python. Ҳозир ҳамин қадарш бас. Ана ки баъди ира кардан мо камтар болотар мием, commit changes мекунем, просто commit мекунем, тамом. Хоб, баъди ира кардан мо чӣ кор мекунем? Мо мегзарем обратно сайти Lovable. Мебинем поёнда update sheet. Як обновид мекунем страницара, мебинем ку чӣ гап мешава.
ина зикрулло амири барномасоз дар Python. Хайна я бор дига обновид мешавад сайт. Ва уже баъде ки хел шид, хай шумо медурен инҷа бо дигаргуниётона мекунем дар код, баъд ҳамира паблиш мекунем. Паблиш ҳам меҷиқем, уже сайт публикация мешава полностью. Шумо метавонед дига ҳамин ссилкара любой кас да роӣ кунед, любой шиностонда, ина копи линк мекунем. Любой шиностонда метавонед ҳамин ссилкара роӣ кунед, медуроя кор мекунад, сайти шуморо мебина. Ё ки ина ман режими инкогнито қати медорам даже. Ина хушрӯ кор мекунад, яъне иҷада медорем проектҳо ихтироъ мемонед, туда шуда чизо ихтироъ мемонед ва ҳама хел кор кардан мегирад. Бачаҳо пешакӣ мегӯм ки мисол ҳарчанд ки мо ира стили ноукод қат месозем, яъне ноукод вообще код нанавишта, как будто бы худмо наменависем, не ки кам-кам менависем. Ту бояд знанияи коднависӣ дошта бошӣ ки хотя бы дома ном таълиҷ кунӣ, мисол описани сайта ва дигар чизоша алиҷ карда битонӣ. Барои ҳамин бояд камтарак знании базовии кода дошта бошӣ, беи намешавад тамоман. Ҳозираш дар всё ба фикрам ки ҳамин қадар чиз басе барои одамое ки интереснишон бошад дар омада бихонанд. Ва бисёртар дар бораи сохтани вебсайт через нейронка, через дигар чизо ман дар курси хидм фаҳмондагим, касе ки интересни бошад, шумо метавонед через ҳамин боте ки ҳозир тамошо кардесен дарса, через ҳамин бот также дар бораи курс бибинед шумо маълумота. Хоб як чизи дигар гуфтанем бачаҳо, касе ки ChatGPT истифода бурдания, шумо дар VPN дар кор мешавад албатта ки, ва VPN-ҳои бепул гарини ғам метан на самом деле редка меғалта ки хушрӯ кор мекунад. Ва агар ки шумо то ҳозир страдат кардаиста бошен, ман сервери хидмат гирифтагиам ки одамода VPN ба нархи бениҳоят арзон тақсим кардесам ки як ключ ҳамагӣ 150 рубл. Ва шумо агар ки VPN гирифтанӣ бошен, шумо дуромада просто амада нависед. Ҳам барои телефон, ҳам барои ноутбук, барои Android, барои ҳама чиз VPN якта ключи хушрӯ метавонед ки дар любой ҷо истифода бурдаш метавонед. Хоб, ҳозираш дар дарс ба ҳамин тамом мешавад. Ман боварӣ дорам ки шумо аи дарс хеле чизи нав ёд гирифтед ва ту дарсҳои дигар